дар замони соҳиби истиқлолӣ дар баробари дигар соҳаҳо ба соҳаи роҳдорӣ ва таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ таваҷҷӯҳи хоса равона гардида, бунёди роҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи замон баҳри коҳиш додани сатҳи садамаҳои роҳнақлиётӣ мусоидат намуд. Аз сӯи дигар, фаъолияти шабонарӯзии кормандони бозарасии давлатии автомобилӣ ва ба роҳ мондани чорабиниҳои маърифативу тарғиботӣ дар пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт замина фароҳам овард, ки дар соли сипаригаштаи 2021 адади садамаҳо дар умум ба 21 ҳодиса кам гашта, сафи ҳалокшудагон ба 12 нафар ва сафи ҷароҳатбардоштагон бошад ба 36 нафар кам гардида. Новобаста аз коҳиш ёфтани сатҳи садаманокӣ ва натиҷаҳои баланди хизматӣ, роҳбарияти шӯъбаи бозрасии автомобилӣ дар вилояти Суғ ҷиҳати пурзӯр намудани чорабиниҳои пешгирикунанда дар самти боз ҳам коҳиш додани сатҳи садаманокӣ ва таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо чораҳои судмандро амалӣ намуда истоданд. Новобаста аз чораҳои андешидашуда, мутаассифона имрӯзҳо вазъи интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ махсусан пиёдагардон бисёр коста гардидааст. Ҳарчанд дар ин ҷода нозирони роҳ дар минтақаҳои ба онҳо вобаста кардашуда бо ҳисси баланди масъулият ва иҷрои вазифаҳои хизматӣ фаъолияти пурсамар доранд. гузашта аз ин пешгирии садамаҳои нақлиётӣ дар ин минтақаи роҳ на танҳо вазифаи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ буда, балки аз ронандагону пиёдагардон низ масъулияти баландро талаб мекунад. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки қисми зиёди шаҳрвандон дидии дониста ҷони худу ронандагонро дар хатар гузошта дар минтақаҳои шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт роҳро убур мекунанд. ин ҳолатҳо ҳамарӯза дар мавзеи бозори Паншанбе ва назди дорухонаи марказӣ ба чашм мерасад. Иддаи аз сокинон бо баҳонаҳои зиёд ин амалҳоро такрор намуда ба рух додани садамаҳои нақлиётӣ боис мегардад. Қайд кардан бо маврид аст, ки дар давоми 12 моҳи сипаригаштаи соли 2021 дар роҳҳои нақлиётгарди қаламравии вилоят бо иштироки пиёдагардон 83 ҳодисаи роҳу нақлиёт ба қайд гирифта шуда. Бар асари он 32 нафар ба ҳалокат расида, 57 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. вобаста ба вазъи ба амал омада бо мақсади баланд бардоштани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ махсусан пиёдагардон ва пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки онҳо тибқи нақшаи тасдиқнамудаи роҳбарияти раёсат аз санаи 24 январ то 3 феврали соли 2022 дар қаламрави шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ амалиёти мақсадноки пиёдагард ташкил ва гузаронида шуд. ҳамзамон баҳри таъмини бехатарии пиёдагардон зимни гаштугузори онҳо дар кӯчаву роҳҳо ва коҳиш додани сатҳи садаманокӣ бо иштироки онҳо ҳамарӯза аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар якҷоягӣ бо нозирони навраси ҳаракати муассисаҳои таълимии соҳаи маориф тариқи воситаҳои нақлиёти хизматӣ дар мавзеъҳои шиддатнокии ҳаракаташон баланд корҳои ташвиқотию тарғиботӣ ба роҳ монда шуданд. ҳамзамон бо мақсади ба самъи аҳолӣ расонидани мақсаду мароми амалиёти мазкур, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ва пешгирӣ аз штампи нави бемории коронавирус COVID-19 аз тарафи шахсони масъули шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ бо намояндагони қишрҳои гуногуни ҷомеа суҳбату вохӯриҳои судманд баргузор намуданд, ки мақсад аз он таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ мебошад. инчунин баҳри дар сатҳи баланд натиҷагирӣ намудани амалиёти мазкур ва пешгирии садамаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки пиёдагардон аз ҳисоби кормандони дастгоҳи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва ротаи хадамоти роҳбонӣ дидбонӣ гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда дар якҷоягӣ бо кормандони ғайриштатӣ гурӯҳи авангард ва дастаи нозирони навраси муассисаҳои таълимӣ дар мавзеъҳои бозори Паншанбе назди дорухонаи марказӣ ва бозорҳои Сомон, Атуш ва Баракати ноҳии Бобоҷон Ғафуров хизматбарӣ менамуданд. зимни доир намудани чорабиниҳои номбурда ва бурдани назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ давоми 10 рӯзи баргузории амалиёти мазкур 585 ҳолати қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ аз тарафи пиёдагардон ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. маврид ба ёдоварист, ки баъд аз ворид намудани тағйиру иловаҳо дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 23 декабри соли 2021 таҳти рақами 1814, ки дар матбуоти даври санаи 29 декабри соли 2021 чоп гардидааст, санксияи қисми 1 моддаи 340 барои талаботи қоидавии ҳаракат дар роҳро риоя накардани пиёдагардон ё аз ҷойҳои муқаррарнашудаи роҳ гузаштани онҳо нисфи нишондиҳанда барои сопо, яъне ба андозаи 32 сомони ҷарима таъин карда шудааст. яъне ин масъулият аст. пиёдагардон бояд оиди ин масъала андеша намоянд. ҳамчунин дар ҷараёни амалиёти мазкур баҳри таъмини бехатарии кӯдакону наврасон ҳангоми омадурафт ба муассисаҳои таълимӣ, ки дар ҳамшафати роҳҳои нақлиётгард воқеанд, аз ҳисоби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва омӯзгорону дастаи нозирони навраси муассисаҳои таълимӣ
дидбонгоҳии иловагӣ ташкил карда шуданд ки баҳри бехатар аз роҳ гузаштани хонандагон фаъолият менамуданд. бунёди гузаргоҳҳои зеризаминӣ барои бехатарии пиёдагардон ва ҳаракати воситаҳои нақлиёт пешбинӣ гардида ҳангоми гузаштан аз самте ба самте шаҳрвандон бояд аз роҳҳои бехавфи зеризаминӣ истифода намоянд. вале мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки на ҳама аз гузаргоҳҳои зеризаминӣ истифода мебаранд. сабабашро аз чандин нафар пурсон шудем ва дар суҳбати бидуни камеравӣ яке зафъи пирӣ, дигаре набудани вақт, сеюме бошад огоҳ надоштан аз мавҷудияти гузаргоҳ ва монанди ин чанд баҳонаҳоро пеш меоварданд. گذرگاه زیرزمینی از اینجا رو پیدا کرد. چرا از گذرگاه زیرزمینی نمی‌رسه واسه نقلیاتی تعداد می‌کنه پیدا کرد. تو همین می‌دونه که جون خود خطر بوده و واسه نقلیات پخش می‌کنه. تو با این دیگه دونسته از جای نام خالی کنید. حیات خودتون هم خیلی خطر می‌کنید. حیات ронандагон низ аз чунин рафтори пиёдагардон изҳори нигаронӣ мекарданд. همه قدر حرکت میکنیم که ما اواری نشود یک صدمه نشود همین پیاده‌گردان همینجا میگذرن ما با همش خطر ما التماس میکنم که از زیر زمینی گردن ما التماس میکنیم. риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ метавонад ба оқибатҳои нохуш оварда расонад. қайд намудан зарур аст ки бештари панҷараҳои қаддиро аз ҷониби шаҳрвандон шикаста шуда барои аз як тараф ба тарафи дигар гузаштан роҳрав сохтанд. ин кор ба андешаашон роҳи наздику зудгузар шуда бошад, вале ин амал аз як тараф ҳусни шаҳрро коста намуда онро безеб ва боиси халалдор сохтани ҳаракати воситаҳои нақлиёт гардидааст. гузаргоҳи зеризаминӣ назди бозорҳои Сомон, Атуш ва Баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки ҳамарӯза шумораи зиёди одамон аз ин бозорҳо муруру убур мекунанд, маҳз ба хотири бехатарии ҳаракат дар роҳ сохта ба истифода дода шудааст. мутаассифона на ҳама муҳимияти ин масъаларо дарк намуда аз ин гузаргоҳҳо истифода мекунанд. ин гузаргоҳҳо бо харҷи маблағҳои зиёд ва ба хотири таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ бунёд гардидааст. ба назар мерасад ки ҳанӯз фарҳанги истифодаварии гузаргоҳҳо дар ҷомеа шакл нагирифтааст. шаҳрвандони азиз, дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри ободу зебо гардонидани ҳар як гӯшаи канори ҷумҳурии азизамон имрӯзҳо мардуми меҳнатдӯсти вилоят кӯшиш ва заҳмати зиёд ба харҷ дода истоданд, аммо бархе аз сокинон меҳнати зиёди нафаронро нодида гирифта ва ё худро ба нодонӣ зада аз ҷойҳои ободу зебо гардонидашуда раво менамоянд ва ҳатто андеша ҳам намекунанд ки барои ободу зебо гардондани ин мавзеъҳо меҳнати зиёди кормандон ба харҷ дода шудааст. ҳадаф аз таҳияи ин гузориш расидан ба иззати нафси касе нест. мақсад ҷалбу таваҷҷуҳи ҷомеа ба мушкилоти роҳу нақлиёт, яъне пешгирии садамаҳои роҳу нақлиётӣ аст. кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамкории зичро бо ҷомеа яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи худ медонанд. то ин дам дар ҳамкорӣ бо сокинон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати коҳиш додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба дастовардҳои чашмрас ноил гардида умед аст ки ин ҳамкорӣ минбаъд низ самараи бештар хоҳад дод. зеро дар урфият беҳуда нагуфтанд ки ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад агар хоре бувад гулдаста гардад.